ассалому алайкум тамошобинони азиз, ток-шоуи печтоби замонро оғоз менамоем. Оғози таҳсил дар шароити пандемия чунин аст мавзӯи имрӯзаи ток-шоуи печтоби замон. Меҳмонони азиз ба студии телевизиони Симои Мустақили Якум хуш омадед. Ва ина қабл аз ҳама мо як навори муқаддимавиро омода намудем. Марҳамат, ҳамроҳ онро тамошо мекунем. Сипас ба суҳбат шурӯъ менамоем. Марҳамат, тамошо кунед. ҳангоми пандемияи коронавирус таҳсил дар мактабҳои вилояти Соғд чӣ гуна ба роҳ монда мешавад, то кафолати сироятнаёбии ҳар хонанда ба COVID-19 таъмин бошад. Сардори раёсати маорифи вилояти Соғд Осим Каримзода ҳангоми нишасти матбуотӣ ба ин суол посух гуфта буд. 84% шудагӣ аст, боқӣ мондаш мондагӣ. барои он ки ҳамун вақтанда ҳамин хел фикру хаёл шуд ки ин беморӣ то вай вақта тамом мешавад ва мо метавонем аз моҳи август санаи 17-аш дарса оғоз кунему ҳамун норасоие ки соли хониши гузаштанда буд, ҳамин норасоие бартараф кунем. омӯзгорони мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 16 баҳри пешгирӣ аз коронавирус дар 4 синф мези курсиҳои якнафара омода карданд, то қоидаҳои иҷтимоӣ ва санитариву эпидемиологӣ пурра риоя шавад. барои пешгирӣ аз коронавирус дар мактабҳои ҳудуди шаҳри Хуҷанд захираҳои маҳлули антисептикӣ ва ниқобҳои тиббӣ мавҷуд аст. аз шӯъбаи маорифи шаҳри Хуҷанд мегӯянд, дар ҳамаи 47 мактаби шаҳр маводҳои зидди вирусӣ захира ҳаст, яъне дар муассисаҳо захираи гипохлорид калтсий, хлор, антисептик ва ниқобҳои муҳофизатӣ мавҷуд мебошад, то аз коронавирус пешгирӣ карда шавад. қоидаҳои ҷиддӣ барои мактабҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ҷорӣ шуд. ҳар хонанда бояд дар синфхона ниқоб дошта бошад ва масофаи иҷтимоӣ риоя гардад, ки он накам аз 2 метрро ташкил мекунад. вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон иттилоъ медиҳад, ки таҳсили хониши соли 2020-2021 аз санаи 17 август оғоз мешавад ва то 14 июни соли 2021 давом хоҳад кард. тамоми мактабҳо бояд бо маводҳои зидди вирусӣ, яъне маҳлулҳои антисептикӣ таъмин бошад. навбатдорони мактаб ҳамарӯза ҳарорати бадани ҳар хонандаро санҷида, баъд иҷозати ворид шудан ба мактабро бояд диҳад. ҳамчунин таъкид шудааст, ки ошхона ва буфетҳо дар мактаб бинобар пандемияи коронавирус то хуб шудани вазъи санитарию эпидемиологӣ маҳкам боқӣ мемонад. тавре аз навор мо огоҳ шудем ва ҳамаи мо воқиф ҳастем, ки аз санаи 17 август дар ҳамаи муассисаҳои илму маорифи ҷумҳурӣ таҳсил оғоз мешавад ва то кадом андоза ман пеш аз ҳама мехостам аз шумо пурсон шавам, ки хуб ҳолати омодабошии мактабҳои вилоят дар ҳамин шароити пандемия барои қабули хонандагон санҷида мешавад аз ҷониби раёсат. Марҳамат. айни замон дар тамоми муассисаҳои таълимӣ корҳои омодагӣ барои қабули хонандагон ва корҳои безараргардонӣ, корҳои захиранамоӣ, маҳлулҳои безараргардонӣ, антисептико, ниқобҳои муҳофизаткунанда ба роҳ монда шудааст ва то қадри имкон то як давраи муайян муассисаҳои таълимӣ бо ин чизҳо таъмин карда шудаанд. вале ҳамин ин нокифоя мебошад ва мо аз падару модарон низ хоҳиш менамоем, ки онҳо низ фарзандони худро бо антисептикҳо, бо ниқобҳои муҳофизатӣ таъмин намоянд ва ҷиҳати бехатарии фарзандон бетараф набошанд. инҷо дар навор дидем, мо дар мисоли як мактаб, инҷо мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 16 буд ба фикрам, 16 шаҳри Хуҷанд, ки махсус барои ҳамин қабули хонандагон онҳо мизу курсиҳое ки як нафар онҷо менишинад хуб омода карданд ва мо албатта медонем, ки ҳама мактаб чунин шароитро надорад. акнун дар дигар мактабҳои вилоят чӣ гуна ба роҳ монда шудааст ҳамин риоя намудани фосилаи иҷтимоӣ дар синфхона? вофиқи тартибе ки аз ҷониби вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод гаштааст ва бо қарори мушовираи вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ гардидааст, муассисаҳои таълимӣ метавонанд толорҳои варзишӣ, толори маҷлисгоҳ ё дигар иншоотҳои ёрирасони муассисаро ҳамчун синфхона истифода намоянд. ғайр аз ин дарсҳо бо системаи кабинетӣ не, бо тарзи кабинетӣ не дар синфхонаҳо бояд гузарад ва синфхонаҳои ҳаҷман калонтаре, ки барои фаро гирифтани хонандагоне ки бисёртар дар синф мавҷуданд,
истифода бурда шуда метавонанд синфҳои хурдтар барои ба таълиму тарбия фаро гирифтани хонандагоне ки шуморашон дар синфҳо камтаранд истифода бурда шуда метавонанд ва тарзи кабинетӣ ҷорӣ карда намешавад, тавсия дода намешавад. фаҳмо. Масалан, агар мо толори варзиширо барои истифода барем, барои он ки хонандагон дар онҷо ҷои васеъ калон аст, дар омада дарс хонанд. Онҷо партаҳои дунафарӣ гузошта мешавад, яъне мизу курсиҳо ду нафар менишинанд? Як нафара толори варзишӣ ки ҷои калон аст, хеле ки қайд намудед, як нафара монда метавонанд. фаҳмо. Анакнун дар синфхонаҳо чӣ маълума? Агар рафту масалан талабаҳо дар як синфхона 30 нафар ҳастанд. Масалан ҳамон 30 нафарро дар як синфхона мо фарогир буда метавонем онҳоро то ки таъмин кунем ҳамин фосилаи иҷтимоӣ риоя шавад. Чунин шароит ҳаст? албатта бештари синфхонаҳое ки мо дар мактабҳо дорем миқдори хонандагони онҳо 30 нафар ҳастанд ва дар як синф 15 парта гузошта шуда, ду ҷои нишаст барои хонанда гузошта шудааст. Ба имрӯз дар синфхонаҳо партаҳоро камтар васеъ онҳо ҷобаҷо карда шудаанд ки то ки ҳамаи фосилавӣ нигаҳ дошта шавад, лекин дар партаҳое ки ду нафарӣ мешинанд онҳо аз ду чет хонанда мешинанд ва фосила байни ин партию партии қафо нигаҳ дошта мешавад. Байни худи ду хонанда чӣ? Дар байни ду хонанда ва дар як парта ду хонанда менишинанд. Албатта фосилаи байни онҳо чен карда шудааст? Бори масалан 1.5 то 1 метр онҳо ҳаракат мекунанд, то 1 метр онҳо нигоҳ доранд фосиларо. Албатта қафо ва пеши партаи мизи курсии онҳо албатта инобату гирифта шудааст. Бояд мо қайд кунем ки дар мактаб дар ин масъала бо кормандони техникӣ корҳо шароитҳо фароҳам оварда шудааст ки ҳар рӯз 2 нафар корманди техникӣ ё ки 3 нафар корманди техникӣ ки мактабҳои калон мавҷуд ҳастанд, аз рӯи имконшо бояд ки онҳо аз пагоҳ то бегоҳа кор кунанд. Дуки 2 соат ҳар 2 соати гузашта бо латаи тар карда шуда бо хоки хлори 1% онҳо бояд партаҳои хонандагонро назди тирезаҳоро, дастаки дагҳоро онҳо пок карда меистанд. 2 соат ба як маротиба ки то вақте ки хонанда мебарояд ё медарояд дар вақти танаффусҳо амин тозагия низ риоя кунанд ва байни фосилави басти якум басти дуюм кормандони техника албатта бо хоки хлора оби ки онро истифода мебаранд синфхонаҳоро онҳо мешӯянд. Хуб, ташаккур. Дар ин бора мо боз соло дар идомаи барнома муфассалтар истода мегузарем. Аввал муаллима, хуб, оғози соли таҳсили хониши 2020-21 аз санаи 17 август гуфта истодем. Ин 17 август то 1 сентябр мо дарси такрор мегузарем барои хонандагон, яъне он хуб аз рӯи барномаи таълимие ки масалан соли хониши гузашта монда буд онро ҷамъбаст менамоем ё ин ки якбора дарси сулҳ мешавад? хонандагон дар давоми 2 ҳафта тибқи нақшаи пешниҳоднамудаи вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон барнома ва мавзӯъҳое ки соли гузашта пурра аз худ набуданд, он дар асоси ҳамин нақша яъне мавзӯъҳои соли гузаштаро мехонанд ва оғоз аз 1 сентябр онҳо албатта дар асоси барномаи ҳамон синфе ки синфи нав ба дохил шуданд дар асоси ҳамон мехонанд ва албатта дарси сулҳ, дарси дониш ин рӯзи 17 август мебошад, зеро ин рӯз рӯзи оғози соли хониши нав мебошад. Ташаккур муаллима ҷон. Акнун аз санаи 17 гуфта истодаем ва давоми 2 ҳафта то санаи 1 сентябр, яъне дарсҳои такрори он дарсе ки монда буд мо онро бояд ҷамъбаст кунем, хонем, аз худ намоем. Акнун мо медонем ва бохабар ҳастем ки қариб ҳама аллакай китобҳои дарсии худро хуб ба китобхонаҳои мактаб супориданд. Аз рӯи кадом китоб чӣ хел барнома онҳо 2 ҳафта мехонанд, ҷамъбаст мекунанд? китобҳои худро танҳо хонандагони хатмкунанда синфҳои 11 ва 9 супориданд. 9 ҳам қисман, лекин боқимонда хонандагон аз сабаби он ки онҳо бояд дар хона мустақилона аз худ мекарданд, албатта супориши роҳбарони синф, муаллимони фанниро гирифта дарс аз худ мекарданд, бинобар ҳамин ҳам китобҳо ҳоло ба китобхонаи мактаб супорида нашудааст. Бинобар ҳамин ҳам хонандагон имконият доранд ки бо ҳамон китобҳои соли пешинаашон, яъне дар давоми 2 ҳафта хониши худро давом дода вазифаҳои хонагиро иҷро кунанд. Аз синфи 1 то 11 ба мактаб меравад аз санаи 17? Хонандагони синфҳои 1 дар давоми 2 ҳафта онҳо курси омодагиро мегузаранд, яъне тайёрӣ ба мактабро ки барномаи он мушаххасан аз тарафи
маркази ҷумҳуриявии илмии методии вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон аз рӯи барномаи махсусӣ таҳия гардида яъне гузаронида мешавад. чунки солҳои пеш агар омодагӣ ба мактаб дар давоми 1 моҳ сурат гирад, имсол ки 2 ҳафтава сурат гирифта истодааст. Бинобар ҳамин ҳам ба ҳамаи мудирони кабинети методӣ яъне ба шӯъбаҳои маориф барномаи махсусӣ таҳия гардида пешниҳод гардид ки инро мо ба муассисаҳои таълимӣ пешкаш намудем. ва дигар чуноне ки дар анамин тартиби пешниҳод намуда тартиби гузаронидани дарси сулҳ дониш омадааст. китобдорони муассисаҳои таълимӣ вазифадор гардиданд ки ҳар як хонанда бояд ҳатман бо китобҳои дарсӣ пурра таъмин гардад. зеро дар шароити имрӯза яъне дар шароите ки мо қарор дорем, моро лозим аст ки хонандаро барои мустақилона омода шудан ба дарс, тайёр кардани дарсҳои мустақилона, вазифаҳои хонагӣ дар хона омода бошанд. тартиби омодагӣ ки аз тарафи вазорати маорифи илми ҷумҳурии тоҷикистон пешниҳод гардидааст, дар он ҷо 3 тавсия низ мавҷуд аст ки тибқи тавсияи аввал дарсҳо дар 2 баст ҷараён мегиранд ки ҳозир дар ин давраи мо аз сани 17 август оғози соли таҳсил агар қарор гирад, дар ҳамчун пештара дарсҳо то 2 баста мешавад, 45 дақиқа. яъне 3 баст не? Не, ҳоло 3 баст не. Дар мавриди ба эътидол омадани вазъият ё бад шудани вазъият дигар тавсияҳо низ ба инобат гирифта мешавад. Бана 3 баста дарс шуданаш ва баъд дарсҳои фосилавӣ ё ин ки бо тариқи онлайн дигар вайҳо боз дида баромада мешавад. ҳозир тавсия шуд ки дарсҳо дар 2 баст тибқи талабот то 45 дақиқа гузаронда мешавад. яъне аллакай талабот ҳам дигар, чунки чанде пеш мо шунида будем ва маълумоте буд ки дарсҳо давоми 25 дақиқа ҷараён мегиранд ва барои мо хеле аҷоиб буд ки давоми 25 дақиқа чӣ тавр метавонад муаллим ҳам дарси масалан гузаштаро мустаҳкам кунад, ҳам дарси навро бозгӯ кунад, ҳам бо талабаҳо хуб саволу ҷавоб намояд. ва агар ки имрӯз 45 дақиқа муайян шуда бошад, яъне ин хуб қобили қабул аст. чун анъана боз ҳамон ҳамчун дарси муқаррарӣ гузаронда мешавад, фақат бехатари анамин масофаи иҷтимоӣ ва безараргардонии дастҳои хонандагон, аз тарафи хонандагон доштани ниқобҳои муҳофизатӣ, ҳам аз тарафи омӯзгорон ва хонандагон бо ҳамин дастур дарсҳо амалӣ карда мешавад. фаҳмо. анакнун дар синфхонаҳо, дар мактаб мо гуфтем ки ҳатман мо кӯшиш мекунем вақте аз ҳамон хуб даромади толибилмон, яъне аз вақти қабул то гусели онҳо дар дохили мактаб, дар масалан дол онҳо фосилаи иҷтимоиро кӯшиш мекунем ки риоя шавад, яъне тамоми он меъёру талаботҳои тиббию санитариро кӯшиш менамоем ки он риоя гардад. лекин намедонам то кадом андоза ин хуб як натиҷаи дуруст гирифта метавонем, чунки онҳо кӯдак ҳастанд, тоз менамоянд, гаштугузор мекунанд. шояд масалан дар ҳамин берун, дар саҳни, дар рӯи ҳавлии мактаб ё дар масалан намедонам дар ҳоҷатхона ҳатто то кадом андоза мо риоя карда метавонем анамин меъёрҳоро, ҳамин қоидаву талаботҳоро? аллакай дар даромадгоҳи муассисаҳо барои риоя намудани фосилаи иҷтимоӣ барои ҳар як хонанда ишорасамтҳо тасвир шудааст. ҳамчунин дар калидорҳои муассисаҳо барои даромадан ва баромадан ишорасамтҳо насб карда шудааст. боз муассисаҳои таълимӣ ки дар онҳо баромаду даромадҳои захиравӣ доранд, ҳамин онҳоро ба истифода дода шудааст. зеро барои он ки барои риоя намудани фосилаи иҷтимоӣ ва он баромаду даромадҳое ки дар вақти ҳангоми сӯхтор истифода мебурданд, онҳоро низ ба имрӯз аз 17 август ба истифода метиҳанд, зеро тамоми хонандагон бе ягон мамоният аз ин даромадгоҳу баромадгоҳҳо ҳаминҳоро истифода мебаранд. бисёр хуб муаллим ҷон, ман боз ҳам аниқтар кардан мехостам ки шояд дар саҳни ҳамин рӯи ҳавлии мактаб ё дар долонҳо ягон назоратчиҳо махсус гузошта мешавад ки онҳо то ҳамун гаштугузори талабаҳоро назорат кунанд. намедонам ана ҳамин кор чӣ хел баромада мешавад? дар даромадгоҳи мактаб аз ҳисоби омӯзгорон ва аз ҳисоби он кормандони тиббие ки барои муассисаҳо вобаста шудаанд, барои санҷидани табҳои хонандагон ва ҳамчунин безараргардонии хонандагон ҳамарӯза вобаста карда мешаванд ва дар вақти танаффусҳо низ ҳар як омӯзгоре ки дар ҳамон синф дарс мегузарад, дар вақти танаффус ба ин коридорҳо баромада рафти фосилаи иҷтимоии хонандагонро
назорат мебарад. акнун алҳол ки хуб ҳаво даст медиҳад, шояд дар ҷойҳои соя, дар хуб фазои кушод ҳам дарс гузаштан мумкин бошад. Агар имконият бошад, шояд тавсия медодем ки дар берун ҳам баъзе аз дарсҳоро гузаштан мумкин. тартибе ки аз ҷониби вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон пешниҳод гаштааст, дарсҳои суруду мусиқӣ, тарбияи ҷисмонӣ, омодагии ибтидоии ҳарбӣ дар берун гузаронида шуда метавонанд ва дарсҳои омодагие ки хонандагони синфи як ҳоло аз 17 август то 31 август дарси омодагӣ ба мактаб мегузаранд, ана ҳамин дарсҳо ҳам метавонад дар берун дар ҳавои кушод гузаронида шавад. фаҳмам. Акнун дар мавриди ҳамин ошхонаҳо гуфтем ва аз навор ҳам мо огоҳ шудем ки ошхонаҳоро фаъолияти онҳо қатъ карда мешавад, яъне хизматрасонӣ намешавад. ин ба хонандагон ба фикри шумо таъсири мусбӣ мерасонад ё манфӣ? онҳое ки давоми рӯз дар мактаб хуб таҳсил мекунанд, мехонанд. мо медонем ки дар аксарияти мактабҳо ҳатто 2 маротиба хуб хӯрду хӯроки хонанда ба роҳ монда шуда буд. чӣ хел ҷараён мегирад? тавсия дода шуд ки дар ҳамин шароит кори ошхонаҳо қатъ карда шавад. аз ҳамин сабаб аз падару модарон хоҳиш мекардем ки ҳамин бо ҳамроҳи худ овардани оби ҷӯшонида шуда ва хӯрок барои фарзандонашон чора андешанд. фаҳмо. ана ҳамин хӯрокро онҳо дар куҷо мехӯранд? боз як саволи дигар ба миён меояд. дар синфхона? хуб қайд кардан лозим аст ки албатта мо ба падару модарон тавсия медодем ки хонандагон ҳамроҳи худ ба ғайр аз антисептик инчунин салфеткаҳои тар хушкро оваранд, махсус барои худ стаканҳо об гирифта оваранд ва албатта хӯрокашонро. хонандагони синфҳои поёнӣ метавонанд дар синфхонаҳои худ ҳамин хӯрокашонро тановул кунанд. инчунин мо тавсия додем ки ошхонаҳои муассисаҳои таълимиро низ ҳамчун ҷои хӯрокхӯрӣ истифода баранд, на барои тайёр кардани хӯрок, балки ҷои хӯрокхӯрӣ ки онҳо метавонанд дар ҳамон ҷо нишаста хӯрокашонро тановул карда баъд ба синфхонаҳои худ баргарданд. фаҳмо. накун як саволи умуми шумо боварӣ доред ки воқеан ҳам падару модарон бе ягон хавфу хавотири фарзандони азизи худро ба мактаб сафарбар менамоянд, чунки имрӯз ҳамаи мо дар ин ҷамъият ҳастем ва мо бисёр сару садоҳоро мешунавем. ҳатто дар мавриди харидани сару либоси мактабӣ низ баъзе аз падару модарон худдорӣ карда истодаанд, яъне онҳо чандон бовар надоранд ё ин ки фарзанди худро беҳад эҳтиёт карда истоданд. дар ҳамин маврид шумо чӣ андеша доред? марҳамат. хуб оиди масъала ҳаминро бояд қайд кард ки дар вақти таътили муваққатӣ дар аввал бо қарори ситоди ҷумҳуриявӣ аз санаи 27 апрел то санаи 10 май аввал таътили муваққатӣ дода буданд ва дар ҳамин маврид низ мо таҷриба дорем. оиди масъала додани дар вазифаҳо ба хона буд ва алоқаи падару модар бо мактабро зид шам шуд. ягонта кор беҳикмат нест. албатта ин ҳикмати он аст ки яъне масъулияти падару модар дар таълиму тарбия дар ҳамин маврид боз ҳам баланд шудани он чӣ нишон дода шуд аз ҳисоби оне ки алоқаи падару модар бо омӯзгорон боз ҳам зид шуд. ман бо ин гап чӣ гуфтанӣ ҳастам? бо ин гап онро гуфтанӣ ҳастам ки ҳар рӯз ҳамин чуноне ки дар вақти таътил дар ҳамин муассисаҳои таълимӣ участкаҳои интихоботе ки мавҷуд буд ситоди пешгирии ҳар гуна чӣ бемориҳои сироятӣ аз он ҷумла бемории коронавирус бо ҳамроҳи беморон тамоми омӯзгорон новобаста аз он ки онҳо дар рухсатӣ буданд ҳамроҳи духтурон дар ин ситод иштирок карданд ва ба хонаи ҳамун хонандагони худо мо ки дар маҳалли зисти онҳо муассисаи таълимӣ ҷой дорад шинос буданд, кадоми онҳо бемор буданд, кадоми онҳо оидиан хабар доштанд. хулоси гап он аст ки мо бо боварӣ комил гуфта метавонем ки дар ҳамин вақти таътил низ вақте ки мо бо падару модарон суҳбат мекардем дар он ҷо қайд кардем ки акнун қадри омӯзгору падару модарон бисёре ки намерисиданд мерисидагӣ шуданд барои оне ки фарзанди онҳо дар хона буданд, 2-3 фарзанди онҳо дар хона буданд ва қадри омӯзгор расиданд ва гуфтанд ки шумоҳо мушкилӣ будааст, чунки фарзанди мо дар хона буд, кай ба мактаб сар мешудошад. хулоси гап мо бо боварӣ комил гуфта метавонем ки дар вақте ки санаи 17 август дарс оғоз мегардад, хонандагон ташриф меоранд ва корҳои фаҳмондиҳӣ бо падару модарон бо идома медиҳем. албатта бо ин масъала мо таҷриба дорем. дар моҳи апрел вақте ки оғози ҳамин масъалаҳо буд, мушкилиҳо пайдо шуда буд, мо ҳамин риояи масофаи иҷтимоӣ бо ниқоб омадани хонандагон, безараргардонии дастони онҳо, безараргардонии синфхонаҳо, роҳравҳо ва умуман муассисаи таълимро мо чӣ ина
پسیسر کردیم و تجربه داریم و کوشش میکنیم که این رو دوام داده مؤسسه تعلیمی رو با اون تیار کنیم که در اونجا یگان نمودی بیماری سیرایت اومده چی پهن نگردد و پدر و مادر رو یک چیز من درک کردم که باور کردن به آموزگاران باور کردن برای اونه که در وقتی که همون ماه اپریل بسیاری مؤسسه تعلیمی آمدنی تشریف خوانندگان کم شده بود اکثریتشون به من در نظر در میخواست جمهوری چون که معلومات ها می آمد لیکن در مؤسسه‌ای که ما معلم سلیم و ما در یک منطقه قرار داریم تشریف خوانندگان 90% اضافه بود در همین وقت تا карантин تا هم تعطیل اعلان شدن تشریف خوانندگان خیلی بلند بود از این نقطه نظر این باوری پدر و مادر نشون میدهد و ما کوشش میکنیم که از این باوری نبراییم و یک چیز خواهش میکنم که همین پدر و مادر یعنی والدین به آموزگار اگر یاری یا اینکه فایده رسانه نتواند ضرر نرسونه با گپ‌های از حساب نفهمیدن بسیاری گپ‌ها میشد برای همین ما کارهای فهماندهی زیادتر میگذرانیم میفهمانیم که چی همکاری باید باشه با پدر و مادر و چی مکتب در این مورد ما به مقصد میرسیم هم فرزند خود رو احتیاط میکنیم و هم علم و ادب داده میتونیم به آنها باشد بندش شما چی مرحمت شما چی اندیش دارید در این مورد شما هم همین یک اندازه حسی ناباوری یا اینکه مثلا خوف و خواطری والدین رو احساس کرده استاده در همین مرحله واقعا باعث قید است که گروهی 6 نفره شعبه معارف ناحیه از وضع آمادگی مؤسسه‌های تعلیمی مورد بازدید قرار گرفتند و ما حتما در همانجا قرار داشتیم وضع آمادگی مکتب‌ها را آموختیم و دیده می شد که مؤسسه‌های تعلیمی رهبران مؤسسه‌های تعلیمی در این سمت کار را جانناک نموده تمامی لوازمات ها برای محلول های آنتیسپتیک نقاب های محافظتی در مؤسسه های تعلیمی تامین کرده شده است خط های افقی کشیده شده است و مؤسسه های تعلیمی آماده اند و باعث قید است که امسال پدر و مادران خود درک کردند گفت خیلی که معلم قید کردند درک کردند که معلم در کدام موقع جا دارد البته در آمادگی در سال تحصیلی امسال خیلی خوب است از جانب پدر و مادران ما وقتی که در مؤسسه‌های تعلیمی بودیم با آنها در صحبت شدیم آنها اظهار قناعتمندی دارند و برای همکاری با مؤسسه‌های تعلیمی با رهبران و آموزگاران آماده اند و این است که با دستگیری مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه باباجان غفارov و دستگیری مبلغ گذاری پدر و مادران مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه از تعمیر با صفت برآورده شده در دوره پاندمی برای آمادگی به سال تحصیلی نو همه آماده است. بسیار باشد تشکر سلامت باشید مرحمت. اوید به همین مسئله همین سوالتون به یک چیز اضافه کردن هستم که تفسیر شد که در نزد مؤسسه‌های تعلیمی شورای هماهنگسازی تشکیل کرده می شود که به آن پدر و مادران آموزگاران پیشقدم و کارمندان تیپ جلب کرده می شوند و ما باوری داریم که این برای پیشگیری بیماری کووید 19 مساعدت می کند بین خوانندگان و آموزگاران. شورای هماهنگساز 7-9 نفر. وظیفه همون شورا از چه عبارت؟ پیشگیری کار بردن کارهای تشویقاتی ترغیباتی بین همون خوانندگان همون مکتب یعنی آنها پورا از عهده همین اداره کردن خود خوانندگان هم در مورد همین خوب تحصیل در شرایط پاندمی آنها میبرند برای فهمانده دادن به خاطر پهن نشدن یا پیشگیری از بیماری سیرایتی. بسیار خوب تشکر مرحمت معلم جان. خلاص از همین فرصتی مناسب استفاده برده من میخواستم به کلی آموزگاران خوجندشهر از جمله خیال میکنم به تمام آموزگاران جمهور منتداری خود را بیان کنم چون که آنها در روزهای رخصتی مهنتی خود در کنار نبودند واقعا باری دیگر اثبات نمودند که آنها افادهگری سیاست خیرتمندانه پیشوای معظم ملت هستند زیرا همراه طبیبان همراه همشیره‌های شفقت آنها وظیفه والنتیاری را اجرا کردند آنها خانه به خانه بودند کارهای تشویقاتی بردند و یگان روز یگان ذره فکری سلامتی خود را نکردند برعکس فکری سلامتی مردم شریف تاجیکستانمان را کردند و ما واقعا در یک جایگی توانستیم همین یک معما یک مسئله مهمی مبرمی روز را حل نماییم
бошад ки ҳамин касалие ки имрӯз буд бо ҳамин мо бо он ба маънои томаш хайру хуш кунем ва мана соли хониша оғоз кардосем ин худ фоли нек аст ва он чи ки ман гуфтам мехостам инҷо гуфтанд ки воқеан дар тартиб ҳам омадааст ва то ин ҳам дар муассисаҳои таълимӣ ана ҳамин шӯрои ҳамоҳангсозӣ ташкил ёфта фаъолияти худаша ба роҳ мондааст зеро маҳз ана ҳамин шӯро имконият дод ки муассисаҳои таълимӣ фаъолияти ҳамин шӯро имконият дод ки муассисаҳои таълимӣ аз таъмири куллӣ баромаданд онҳо барои қабули хонандагон ҳамаи шароитҳоро муҳайё намуданд ва ман боварӣ дорам ки дар рӯзҳои оянда ҳам дар давоми соли таҳсил ҳам роҳбарони муассисаҳои таълимӣ омӯзгорони фаннӣ дар якҷоягӣ бо фаъолияти ана ҳамин шӯро зеро ба он фаъолони маҳаллаҳо ҳам шомил мебошанд бо падару модарон бо худи хонандагон ҳамкориро зич намуда яъне ба боварии комил имрӯз сазовар гардидани муассисаҳои таълимӣ ҳам як тараф агар худи фаъолияти омӯзгор бошад тарафи дигар фаъолияти ҳамин шӯро мебошад ки мо ба муваффақиятҳои назаррас соҳиб шудем ва воқеан ба қарибӣ муовини вазири маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон аз муассисаҳои таълимии шаҳри хуҷанд дидан карданд оиди омодагӣ ба соли таҳсили нав ва он кас аз минбари баланд аз конференсияи августии вилоятии кормандони соҳаи маориф қайд намуданд ки муассисаҳои таълимии шаҳри хуҷанд ноҳияи бобоҷон ғафуров бӯстон хушбахтона ба пуррагӣ барои қабули хонандагон омода ҳастанд ва ин моро бори дигар рӯҳбаланд намуд ва ин боварӣ барои мо масъулият аст. ин бисёр хуш аст ва ман тасаввур мекунам ки чӣ қадар масъулияти бузургро ба дӯши худ гирифтанд аъзоёни ҳамин шӯро ва гузашта аз ин тамоми омӯзгорони ҳамин вилоят дар мавриди дар ҳамин шароит дар шароити имрӯзае ки ба миён омадааст барои ҳамин оғоз намудани таҳсил ва идома додани ҳамин хуб хониш дар мактабҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ. хуб албатта ман муваффақият мехоҳам вале ба ҳар ҳол тасаввур мекунам ки масалан чанд нафар ҳамагӣ чанд нафар муаллим чандин ҳазор талабаро чӣ хел идора мекарда бошанд ин боз вақт нишон медиҳад албатта ва дар ҳамин маврид ман албатта бисёр хуб аст ки агар тамоми ҳамин проблемое ки имрӯз ба миён омадааст ба хушӣ анҷом ёбад ва ин вирусе ки имрӯз тамоми ҷаҳонро фаро гирифтааст хуб тезтар аз хуб байн равад лекин мо ҳамаҷиҳата бояд шароитро ба инобат гирем ва рафту агар идома додани таҳсил хуб ғайриимкон шавад пас мо омода ҳастем ки дарсҳоро тавре дар гуфтем инҷо ёдовар шудем чӣ хеле ки моҳи апрел гузаштем тавассути телефонҳои мобилӣ вайбер талаба бо муаллим дар алоқа буд дарс мехонд саволу ҷавоб мекард ё ин ки мо боз бо истифода аз дарсҳои онлайн ё дарсҳои телевизионӣ мо метавонем хонишро идома дода бошем мо омода ҳастем ба ҳамин шароит муассисаҳои таълимӣ аз ҷумла ҳамин вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон низ ана ҳамин ҳолатҳоро низ ба назари эътибор гирифта барои гузаштани дарсҳо тариқи онлайн низ омодагӣ дида истодаанд ва омӯзгорон метавонанд аз ҳамон кабинетҳои компютерии муассисаҳои таълимӣ истифода бурда дарсҳои онлайнии худашонро гузаранд ва ё ин ки тариқи телевизион ва радио дарсҳои худро гузаранд ва ҳамчунин дар муассисаҳо китобхонаҳои электронӣ мавриди истифода қарор дорад ки аз ҳамон китобхонаҳои электронӣ низ истифода бурда дарсҳо гузаронида метавонанд. Бисёр хуб ин бисёр хуб аст ва агар рафту мо боз ҳам ба он усуле ки санҷида шудааст ва мо тариқи он мо кор кардем яъне тавассути вайбер агар ана ҳамин шароит боқӣ монад агар шумо омода ҳастед ки масалан омӯзгоронро бо интернет масалан таъмин намоед чунки интернет ҳам як маблағи муайян меистад ва суръати бениҳоят сусти вай боз як проблемаи дигар аст ин паҳлӯҳои масъала ҳам дида баромада шуда истодааст дар муассисаҳои таълимӣ ва аз он ҷумла дар муассисаи таълимӣ мо синфҳои технологияи информатсионӣ синфҳои кабинетҳои химия биология ва физика умуман фанҳои дақиқ бо интернет пайваст карда шудаанд тахти электронӣ мавҷуд аст мо имконияти дарсҳои онлайнӣ ташкил кардан дорем ва муассисаи таълимӣ бо интернет низ пайваст аст ҳамаи онҳо бо хатти локалӣ низ пайваст карда шудааст ин боиси қайд аст албатта ин аҷоибаш он аст ки мо дар вақти дарси
онлайни ташкил мекунем. муаммо ҳамин аст ки оё хонандагон имконият доранд ба он пайваст шудан. یعنی آمادگی پدر و مادر در اینجا به نظر گرفته می شود که همه پدر و مادر همه خوانندگان در خانه اینترنت ندارند، کامپیوتر ندارند. این یک معمای دیگر میشد. ما امکانات داریم، البته ما پهن کردن و ما درس گذاشتن و آنلاینی امکانات داریم، لیکن مردم خواننده والدین با اون به درسایی که ما آماده میکنیم پیوست شده آن رو گوش کردن، تماشا کردنش این یک معمای دیگر است. و همون نماینده ستاد جمهوری یک پیشنهاد کردیم که در برابر تشکیل این برای کانال ها، کانالی من بهارستان هست، پیشنهاد کردیم که یک کانالی نو معارف و علم تشکیل کرده شود، در تاجیکستان تشکیل کرده شود. انا همین درس ها این در مورد پاندمی برنامه تعلیمی عموما برنامه تعلیمی برای همه فن ها برای همه مکتب های جمهوری یگانه است. همون درس های در طریق تلویزیون آماده کرده اگر پخش میکردن، ساعتش جدولی گذراندن آن رو پخش میکردن، خواننده آن رو دیدن میتونست. خیلی این در آینده کردن ممکن است، لیکن در وقتی کوتاه این رو همون کانالی بهارستان حاضر به موقتا استفاده بردن هم ممکن. همین پیشنهادها رو البته کردیم. خلاص در این مورد دانش خواننده رو چخیل سنجیدن ممکن. درس رو ما میگذاریم توسط تلویزیون، لیکن از اون طرف مثلا جواباً دانش خوانندگان چخیل سنجیدن. اما درس‌های آموخته من گفتنی بودم، درس‌های آموخته تماشا میکند، جواب باشه با طریق وایبری پرتافتنش ممکن، جواب باشه معلم تفتیش میکند و فرستادنش ممکن. یعنی این به طریق عیناً با هم اینترنت و علاقمندی خود را دارد. همین پیشنهادها رو کردیم. خلاص ما تجربه هم گذراندیم، آیده مثلا درس‌های آنلاین هم تجربه هم گذراندیم. بسیاری بچه‌ها هم خوش شده، توانستن نتوانستن. خود آموزگارا که ما کنفرانس در وقتی پاندمی گذراندیم که چی کنن، چی یک صحبت گذرانده باشیم، سپارش‌ها رو داده باشیم در وقتی تعطیل. معماها آیده چنانی خیلی کردید، سستی اینترنت معما شد، باز کنده شدنی صحبت‌ها معما شد. خلاص گپ مبلغ نیست در اینجا، پیش از همه مبلغ نیست، مگابایتی و اینترنت ها گران است. خلاص ما تجربه کرده دیدیم امکان پذیر است، فقط اگر از طرف همین شرکت های من علاقه اگر در همین مورد اگر دستگیری می یافتند بهتر میشد، موافق به مطلب میگردید. تشکر. بله سلامت باشید. خب مرحمت معلم اعلام میکنید. در این سمت ما از امکانیات های خود استفاده بردیم. البته پیش از همه قید کردن لازم است که وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان واقعا همه روزه آغاز از ماه می در کانال بهارستان ساعت‌های 10 و ساعت 18 همین درس‌های نمونوی درس‌های پیشکش کردند از فن‌های مختلف و خود آموزگاران پیشقدم خوجندشهر هم آموزگاران فن خیمیا و فیزیکی لیسه دانشگاهی پلی‌تکنیکی، لیسه یکی به نام محمد عاصمی به طریق آنلاین بسیار درس‌های فیزیک خیمیا را نمایش دادند برای خوانندگان. اینچنین آنها با واسطه فیسبوک گروه‌های مخصوص تشکیل کرده با خوانندگان در تماس بودند و ما البته هم سنجش کردیم و هم تجربه هم پیدا نمودیم. لیکن من خواهش می‌کردم که ما هم تلویزیون‌های محلی خود داریم که من یکی از آنها من سیمای مستقلی یکمی باشتم، بسیار خوب میشد. نو و بسته از آن که امروز خوانندگان ما در مکتب هستند یا نمی باشند، ما همین یک درس‌های نمونوی، درس‌های از تجربه پیشقدمی بسیار آموزگاران یعنی ایجادکار استفاده برده بسیار خوب میشد. همین آغاز کنیم درس ها را تا که این درس ها نه تنها برای خوانندگان درس است بلکه برای آموزگاران جوانی که امروز تجربه کافی ندارند از درس های این آموزگاران صاحب تجربه برای خود یک چیز رو قبول میکنند و این البته بسیار خوب می بود. قبول البته در مورد پیشرفت علم و معارف همیشگی تلویزیون ما آماده است که دست خوب همکاری خود را درست کند و در این مورد البته قابل قبول است. مرحمت معلمای عزیز که اینجا وابسته به موضوع امروز اندیشه خود را بیان میکند یا اینکه پیشنهاد دارید میشنویم. وقتی که این برنامه نمایش داده میشه از تلویزیون به فکر من همین پدر و مادر به این توجه میکنند. یکمش دومش ماموریت مؤسسه مکتب آموزگاران همه آماده و یک من خواهش میکردم که از پدر و مادرها که این فرزندان آنها خوانندگان ما پیش از همه آنها کودک هستند و همه روزه در خانه خود در وقت صحبت به فرزندان خود تاکید کنند که همین فاصله را رعایت کنند.
риояи гигиенаи шахсиро бо ниқоб ба мактаб даромадан, дар вақти бо ҳамсинфони худ муносибат кардан, дар вақти аз мактаб рафтан ба мактаб омадан, дар кӯча гаштан ҳам бояд ки онҳо инро таъкид карда ба онҳо гуфта гузаранд. Агар онҳо ба мо ёрӣ диҳанд, ин хеле хуб мешуд, чунки дар мактаб албатта муаллим, роҳбари муассиса, омӯзгор, роҳбари синф кор мебарад. лекин дар хона агар падару модар ҳам ба ин диққати махсус диҳанду ҳама рӯза таъкид кунанд, албатта риояи ин масофаи байни якдигарӣ, риоя кардани гигиенаи шахсӣ дар ҳоҷатхона, дар синфхона нишаста, мисалан гуфтем ки таъомул кардани хӯрок ё дар истифода бурдани антисептикҳо, албатта ин ба мо ёрдам мешуд. Албатта дар ҳамаи синфхонаҳо, гарчанде ки мо имрӯз мегӯем ки хонандаҳо ҳамроҳи худ оби нӯшокӣ биёранд, дар ҳамаи синфхонаҳо албатта роҳбарияти муассиса обои нӯшокиро бо албатта мо таъмин мекунем ва хоҳиш мандам ки ҳамин масъала ва падару модаро ба мо ёрдам диҳанд ва падару модаро бояд бовар кунанд ки имрӯз ки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо як боварии том шароит дода истодааст ба мо ки мо оғози соли хонишро сар кунем ва бояд ба ин онҳо низ моро дастгирӣ кунанд, фарзандони худро бо либоси мактабӣ таъмин кунанд. Мо имрӯз ки китобҳои дарсиро ба онҳо медиҳем барои дарс асудкунӣ сари вақти чунки ҳама як муҳлати бисёр гузашт, ҳам хонанда барои дарс тайёркунӣ албатта на ҳамаш имрӯз омода аст, бояд ки ба ин реҷаи кори онҳоро барои одат кунондан ҳам дар ин ҷо ба мо кӯмаки падару модарон албатта лозим ҳастанд, чунки ҳама онҳо дар муддати 2-3 моҳ хеле озод гаштанд. Дар ин ҷо ку тартибот мешавад, талабот мешавад, бояд ки падару модар ҳам ба тартиботу талаботи маъмурияти муассиса низ ҳамкорӣ кунад, розӣ шавад ва моро бояд ки онҳо дастгирӣ кунанд. сари суханро ба ман гуфтам оиди масъалаи нофаҳмӣ. Дар мисоли ҳамин либоси мактабиам талаботи вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон ҳамин аст ки ба муассисаи таълими хонанда бо либоси тафсирӣ ояд. дар мавриди оне ки мо тавсия карда истодем ки либоси мактабӣ ки биёяд, дар фейсбук дигар муаммоҳои зиёд ва аз худ ҳар гуна гапҳо нисбати ин ё он муассисаи таълимӣ ҳаст. ва дар баробари оне ки мана санаи 17 оғози соли таҳсил ҳам гуфтанд, аллакай як зиддиятҳо нисбати ҳамин ки якум саркунанда мешавад дигар хулоси гап ба ҳама манфиат овар нест, ҳама намефаҳмад. аз ин нуқтаи назар ба қайд кардани ҳастам ки падару модарон чуне ки маълима гуфтанд, ҳамкорӣ бояд кунем, якдигарро фаҳмем, мақсадамо ягона кӯдакҳо бемор нашаванд, савод гиранд, дониш омӯзанд. баъзе падару модаро хафаам мешаванд ки дар вақти оғози соли таҳсил шахсони бегона, яъне бегона ба маънои оне ки ба омӯзгор не хонанда не ба муассисаи таълимӣ даромадана мо маҳдуд мекунем, ҳамина фаҳмида гиранд ки мана намондан ин шуд муаммоҳои дигар эҷод нашад. Ин бо мақсади бехатирӣ албатта ягон муаммо бошад, ягон фикру андеша ё муроҷиат бошад, албатта омӯзгорро даъват мекунем, биронда гапшона мегӯянд. Мақсади асосӣ ба назди кӯдакон шахсони гуногун нараванд. ҳамин масъаларо ман қайд кардина будам ки фаҳманд, ҳамкорӣ кунанд. ташаккур. ва як саволи дигар аз шояд ба ҳар дуи шумо намояндаи раёсат ва шӯъбаи маорифи шаҳри хуҷанд. хуб маълимаҳои азиз, аз ҷониби волидайн мегӯям аксарият ҳатто аз сомонаи иҷтимоӣ инҷо ёдовар шудем, дар ҳамин сомонаи иҷтимоӣ ҳатто фейсбук ҳам менависанд ки дар ҳамин шароити пандемия оё зарур аст ки ҳамин сару либоси мактабиро боз дубора барои харидан хуб аз ҷониби маслан мактабҳо водор созанд, магар мумкин нест ки он сару либосе ки соли гузашта ба бар карда буд ҳамон хонанда ё фарзандашон бо ҳамон сару либос ба мактаб ояд. Имрӯз дар баъзе аз мактабҳо сару либоси ҳамон мактаби формаи мактабӣ яъне тағйир дода шудааст. Маслан соли гузашта дигар буд, имсол дигар аст. Ва саволи дигар ин аст ё нофаҳмии дигар ин аст ки хуб дар мавриди он ки маслан агар имрӯз ошхонаҳои мактаб кор намекарда бошад, баъзе аз анамун маблағе ки пардохт карда мешавад, он ҳам барои хӯрок буд, як қисми он аз ҷониби волидайн. ба фикрам ана ҳамин тарафи масъала боз дида баромада мешудагист, яъне ва боз як чизи асосии дигар дар ҳамин шароит оё мумкин аст ки маблағи соли хонишро бардоранд? дар мавриди либоси ягонаи мактаби он чизро қайд кардани ҳастем ки имрӯз либоси мактабиро он хонандагони харидорӣ карда истодаанд ки пеш аз ҳама хонандагони синфи як. дигар онҳое ки либосошон ё хурд шуд, махсусан наврасон ки онҳо тез афзоиш меёбанд аз онҳо, лекин оне ки либосаш ба вай ҳоло шинам аст, ҳоло муносиб аст, вай метавонад ҳамон либосаша пӯшида ба мактаб равад. ягон муассисаи таълимии мо имрӯз либосаша намудаша нав накардааст. онҳо ҳамон либосе ки қабул карданд аз рӯи он ба цехҳои дӯзандагӣ рафта харидорӣ карда истодаанд. дар мавриди маблағ он чизро гуфтани ҳастам ки маблағи мактаб имрӯз ҷой надорад.
зеро дар конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон омадааст ки таҳсил дар муассисаҳои таҳсилоти умумӣ ройгон аст. лекин бо хоҳиши падару модар дар муассисаҳои таълимӣ имрӯз ё дарсҳои иловагӣ ташкил карда шуданд ё фонди хайрие ки ин ҳам бошад маблағаш муайян нест. худи падару модарон бо хоҳиши худ барои ободонии мактаб маблағ гузорӣ мекунанд, чӣ хеле ки муассисаҳои таълимиро онҳо худошон синфхонаҳои фарзандони худашонро омада таъмир карданд, яъне барои қабули фарзандон омода намуданд. Ва ҳамин чиза падару модарон аз хотир набароранд ки маблағ бо хоҳиши худи онҳо барои ташкили дарсҳои иловагӣ ки воқеан дар давоми ин 3-4 моҳ дар самти сатҳу сифати дониш бисёр як зарба зада шуд. мумкин ки бо хоҳиши худи онҳо ҳамин чиз ташкил карда шавад. новобаста аз хуб чӣ маблағе ки барои мактаби умумӣ аст ё мактаби хусусӣ аст, акнун мактабҳои хусусӣ ва ин масъала тамоман дигар чиз аст, чунки падару модарон мактабҳои хусусиро худашон интихоб мекунанд, бо хоҳиши худ фарзандонашонро мебаранд ва модоме ки ошхонаҳои онҳо кор намекунаду агар ки падару модарон мумкин асаби он ки мактабҳои хусусӣ камнуфус мебошанд, мумкин бо розигии падару модарон ошхонаҳо ҳам кор кунанд. дар он ҳолат маблағҳоро месупоранд, лекин дар ҳолате ки ошхона кор намекунад супордани маблағ барои тановул ё хӯроккорӣ шарт нест. ман як чизи дигара вақтото нагирам ҳам мегӯям. ба ҳамин шароити вазнинии эпидемия нигоҳ накарда 18 нафар хонандагони муассисаҳои таълимӣ хатмкунандагони синфи 11 шаҳри хуҷанд ҳуҷҷатҳои худро барои гирифтани аттестати аълои равиявӣ барои медали тилло ва нуқра ба вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон супорида 9 нафари онҳо дар ин озмун иштирок намуданд ва бо муваффақият 7 нафар ба гирифтани медали тилло ва нуқра сазовор гардиданд. бинед ки дар анамин шароитҳои вазнини пандемия ва бошад ки ҳамин хел муваффақиятҳо ҳам сафу ҳамрози ҳамаи маорифчиёни хуҷандшаҳр бошад. марҳамат муаллима, ҷанбаст бошад, суханҳои ҷанбасти шуморо мешунавем ва воқеан ҳам имрӯз ҳамаи мо медонем чӣ хеле ки кормандони соҳаи тиб ҳам гуфта истоданд ки ҳамун кӯдак як воситаи асосии паҳнкунандаи ҳамин ҳама гуна бемориҳои сироятӣ аз ҷумла вируси нави COVID-19 ҳам мебошад ва имрӯз шумо воқеан ҳам моро бовар мекунонед ки дар мактаб падару модар бе ягон хавфу хавотири фарзандашро вазифадор аст ки хуб сафарбар намояд ва албатта тамоми меъёрҳову қоидаҳои тиббиву санитариву гигиени онҷо меъёрҳои иҷтимоӣ риоя мешавад. хуб ман қайд кардани ҳастам ки падару модар низ бояд дарк намоянд ки фарзанди онҳо фарзанди мо ҳам ҳаст. ҳар як кӯдак, ҳар як хонандае ки ба мактаб меравад ин ояндаи ҷомеаи мост ва бинобар ҳамин ҳам муассисаи таълимӣ, ҳам ҳар як омӯзгор, ҳам роҳбарияти муассиса, ҳама каса кӯшиш менамоянд ки анаму фарзанди инсон, анаму ояндаи ҷомеаи мо солим ба воя расад. бинобар ҳамин муассисаҳои таълимӣ, раёсати маорифи вилоят, шӯъбаҳои маорифи шаҳру ноҳияҳо аз тамоми имкониятҳо самаранок истифода мебаранд ки то ки ҳамин хонандагон ба мактаб раванд, таҳсил гиранд ва бехатарии онҳо таъмин бошад. аз ҷониби раёсати маорифи вилоят низ мактуби дастурӣ ба раёсату шӯъбаҳои маорифи шаҳру ноҳияҳо ирсол карда шуд ки дар он ба пуррагӣ шахсони масъул вазифадор гардиданд ки муассисаҳои таълимиро чӣ нав бояд анами фаъолияти муассисаҳоро ба роҳ монанд ки то ки анами бехатарии хонандагон таъмин гардаду анами сирояти COVID-19 кам гардад ё ин ки пурра нами хонандагон бартараф гардад ва ман дар ин ҷода ба омӯзгорон, ба роҳбарияти муассисаҳои таълимӣ дар ин ҷода муваффақиятҳо мехоҳам. албатта дар шароити пандемия ба мактаб рафтани фарзандон шояд ба дили бештари падару модарон хавфу хавотирӣ меорад, лекин имрӯз тамоми кӯшиши мутасаддиёни соҳа ба он равона шудааст ки насли нав пеш аз ҳама саломат ва босавод бошанд. аз барномаи имрӯза маълум гашт ки омодагӣ дар мактабҳои миёна бо риояи ҳамаи талаботҳо ба роҳ монда мешавад. аммо аз натиҷаи ин кӯшиш сухан гуфтан ҳанӯз барвақт аст, боқӣ вақт довар аст. барои иштирокатон дар ин барнома сипос. то барномаи дигар дар паноҳи худо бошед. хайр.